салом дӯстон, ҳама чиз мисли солҳои пешин. Барселона бар зидди Реал Мадрид. Ду қудрати бузурги футболи Испания боз ба ҳам рӯбарӯ шуданд то шояд нуқтаи ниҳоиро дар рақобати қаҳрамонӣ бигзоранд. Дар оғози бозӣ каталониҳо 4 имтиёз аз мадридиҳо пеш буданд. ғалабаи БАРСА қариб ки кафолати чемпионӣ медод. ғалабаи Реал бошад маънои идомаи интрига то даври охиринро дошт. роҳи сеюм набуд ва дар чунин фазо ҳар як ҳамла мисли охирин имконияти дастаҳо дар манжӯи гардид. мо бозиҳои Барселонаро ба таври мустақим ва ҳамроҳ бо мухлисон дар телеграм-канали худ тамошо мекунем. Агар хоҳед ки ба ҷамъияти футболӣ ҳамроҳ шуда аз хабарҳои бештар огаҳӣ пайдо кунед, пас ба пайванди дар зери навор буда даромада ҳатман ки обуна шавед. шоми имрӯз гургони Рим дар сафар барои рохати Лигаи Чемпионҳоро соҳиб шудан ба шикор мебароянд. Рақиб Аталантае ки дар хонааш раҳм ба ягон даста надорад, аммо футбол пешгӯинашаванда аст, бахусус бозиҳои серияи А. аз ин лиҳоз ман ба ғалабаи дастаҳо нею ба шумораи голҳо такя мекунам ки дар умум аз 3 гол камтар ба самар расонида мешавад. шумо чӣ фикр доред? пешгӯии худро бо як санҷом дода бо истифода аз калимаи сеҳрноки тиҷи БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария ва ҳама муваффақият. бозӣ бо фишори фаъолонаи мизбонон оғоз шуд. каталониҳо ҳамла мекарданд ва маҳз дар заминаи ҳамин фишор Реал зарбаи аввалро зад. Мбаппе пас аз хатои Кубарси ки натавонист пастро бурида гирад, рӯбарӯ бо дарвозабон баромад ва пеналти кор кард. худи ҳамон Килианам пеналтиро ба зери дарвозаи шестни зад ва ҳисобро боз намуд. Барселона зуд вокуниш нишон дод. Гарсия ва Торес фурсат эҷод карданд, аммо бенатиҷа. дар як контратакаи мадридиҳо бори дигар Мбаппе пас аз ассисти Винисиус ҳисобро 2-0 кард. БАРСА ба шоки сахт дучор шуд, аммо нашикаст. каталониҳо дасту по гум накарданд. онҳо фишорро сар карданд ва ниҳоят подош гирифтанд. Гарсия бо сар пас аз зарбаи кунҷи тӯбро ба дарвозаи Куртуа зад. сипас як ҳамлаи зебо Педри, Торес, Ямал ва ҳисоб баробар шуд. барсаи рӯбаланд боз ҳам фишор меовард. Педри тӯбро дар марказ гирифт, Рафиньяро ба ҷаримагоҳ даровард ва ин дафъа ҳамлагари бразилӣ бехато онро ба гол табдил дод. Ва дери нагузашта боз ҳамон Рафинья буд ки дублро ба қайд гирифта як камбеки боварнокарданиро манзури мухлисон кард. як нимаи демонавор ки дар таърих боқӣ хоҳад монд. дар қисми дуюм Реал ивазкуниҳоро анҷом дод ва бозӣ боз ҳам шадидтар шуд. Мбаппе бешак яке аз беҳтарин бозиҳояшро дар Ла Лига нишон дод. голи сеюмаш пас аз ассисти Винисиус боз интригаро баргардонид, аммо ин дер давом накард. каталониҳо боз фишорро бардоштанд. Ямал, Торес, Педри ҳамеша дар ҳуҷум фаъол буданд. яке аз голҳо пас аз тафтиши вар бекор карда шуд, аммо ҳис мекарде ки голи панҷум дар ҳаво овезон аст. дар дақиқаҳои охир Куртуа дастаашро борҳо наҷот дод, вале хати ҳамлаи Мадрид натавонист дигар голе ба самар расонад. барои Барселона ин танҳо як ғалаба набуд, ин нишон додани хислат буд. пас аз мағлубияти дарднок дар Лигаи Чемпионҳо, пас аз 2 голи сардодашуда даста нашикаст, балки алам гирифт. футболбозон бо оташи чашмонашон бозӣ мекарданд, мисли дастае ки ҳаққи қаҳрамониро дорад. Мбаппе хело хуб буд, ин раднопазир аст, аммо барсаи Флик дигар ҳамон дастаи ноустувори соли гузашта нест. акнун онҳо болиғтаранд, мутмаинтаранд ва муҳимтар аз ҳама дорои вариантҳои бештар мебошанд. ҳар як гол натиҷаи бозии дастаҷамъона буд, на кори инфиродӣ. Педри муҳаррик, Ямал бозингари ғайриқобили пешгӯӣ, Рафинья қотили хунсар ва ҳамаи ин таҳти роҳбарии мураббие ки метавонад илҳом бахшад ва талаб кунад. Реал сазовор буд, аммо ин шаб шаби Барселона буд. шумо оиди бозӣ чӣ гуфтаниҳо доред? ҳатман фикри худро дар комментария навишта наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. хайр дӯстон.